суннату оинҳои нек ва ҷашнҳои миллии мо дар тӯли таърих барои тарғиби ахлоқу маънавиёти созанда хидмат карданду то кунун низ хидмат мекунанд. сада дар шумори наврӯз, меҳргон реша дар умқи таърих дораду аз ҷашнҳои табори ориёист. таҷлили ин ҷашнҳои ниёгон марҳила ба марҳила мавқеи худро пайдо намуданду бо шарофати истиқлолияти комили кишвар дар сарзамини мо шукӯҳмандона таҷлил мегарданд. гузаштагони тамаддунсозу фарҳангпарвари мо тоҷикон аз замонҳои дуrodури таърих ҷашнҳои бузурги наврӯз, меҳргон, садаро бо риояи расму оинҳои кӯҳан бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил менамуданд. боиси ифтихор ва сарфарозист ки дар даврони соҳибистиқлолӣ бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷашнҳои бузурги миллӣ, анъанаву суннатҳои бостонӣ аз нав иҳьё гардида он ҳифз карда мешавад. бо ибтикори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз дар сартосари ҷумҳурии соҳибистиқлоламон ҷашни сада бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мегардад. чун анъана имсол низ ҷашни сада бо омодагиҳои зиёд ва истиқболи гарми сокинони меҳнатқарини тоҷикистон дар гӯшаи зебову назарравои пойтахт таҷлил мегардад. ҳар як ҷашни миллии мансуб ба халқи мо воқеан ҳам бо афзалияти хоси худ фарқкунанда асту рамзи таҷлили худро доранд. агар наврӯз аз сарсабзиву шукуфоӣ дарак диҳад, меҳргон аз файзу баракат, фаровонии хони деҳхон мужда меоварад. ҷашни сада бошад заминаест барои таҷлили ин ду ҷашни бостонӣ. сада ҷашне ҳаст ки офтоб ба сӯи гармӣ майл мекунад. дигар яке аз суннатҳои асосии ҷашни сада ин эҳтиром кардан ба оташ аст. дар рӯзи ҷашни сада мардум оташ меафрӯхтанд, пиромони оташ дастархонҳои худашонро бо ғизоҳое ки дар он фасл барошон муҳайё буд меоростанд ва ҷашну суруд мекарданд. афзалияти хоси сада дар он аст ки ин ҷашн дӯстии инсонҳоро ба табиат наздиктар сохта, муҳаббати меҳнат карданро дар замин меомӯзонад. сада аз гармии хуршед, рӯшноиву покӣ пайғом дорад. пас ба рӯшноӣ мепайвандему андешаи созандаро дар мизони ақл бармекашем. барои саодату иқболи ин сарзамин ва ҳимояи арзишҳои он сарбаландона саъю талош менамоем. ҷашни сада омодагӣ ба кишту кори баҳорист. ҷашни хуршеди оламтоб, бузургдошти офаридгори гармию фуруғи миноӣ ва муждаи наврӯз. рамзест аз пушти сар шудани нимаи зимистон. сада ба мардум муждаи нахустини баҳорро медиҳад ва деҳқононро барои кишту кори саҳро раҳнамон месозад.